میایی خیرامان کده میایی خیرامان کده میایی خیرامان کده میایی خیرامان کده میایی бахшиш 1 минут вақтона мегирам. ина бародарҷоно так яма хай кор каштод фурӯшӣ ба нархи арзона бародарҷоно. ина дигариш иш чӣ хол дора бародарҷоно, ина иш чӣ хол надора. албатта яма овардагиян кадоме ки мисол харидана рақамҳои телефонда ватсапам дорам, нам рақамҳои 985 24 13 24 бародарҷоно занг бизанед.